من قодиров Аҳмад Нарзиқулович 6 майи соли 1989 дар Душанбешаҳр дар оилаи санъаткор ба дунё омадам. аввалин устоди ман падарҷонам Қодиров Нарзиқул овозхони шинохтаи Тоҷикистон аст. ҳамвора ҳангоми таҳсили мактаби миёнаи шаҳр боз дар сафоратхонаи Ҳиндустон ки воқеъ дар маркази Душанбешаҳр аст аз фанни омӯзиши табл яъне асбоби зарбии ҳиндувон аз устодам Васиъ Аҳмадхон ва писарашон Фароз Аҳмадхон дарси омӯзиш мегирифтам ва баъдан оиладор шуда соҳиби писарчаи дустрӯяке шудам. таҳсилро бошад дар Ҳиндустон идома додам. ҳамроҳи устодонам дар саҳнаҳои калони мамолики Ҳинд баромадҳо кардем. ин ҳама албатта бо кӯмаку дастгирии ҳамаҷонибаи хоҳарони меҳрубонам ки дар Ню Дели иқомат ва кору фаъолият мекарданд буд. ба болои ин каме овозхонӣ ҳам мекунам ки устоди аввалинам дар ин ҷода падари бузургворам мебошанд. баъди бозгашт ба ватан дар гурӯҳи эстрадии гвардияи миллии Тоҷикистон ва айни ҳол дар филармонияи давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ба номи устод Ака Шариф Ҷураев ҳамроҳи устод Фарҳод Ёдина ва овозхони маҳбуби тоҷик Файзигули Юсуф ки дастаи хуберо ба ӯҳда доранд кору фаъолият дорам. мусиқӣ дуньёи ман асту бе ӯ зиндагиро ба худ тасаввур карда наметавонам. овозхонони машҳури афғону ҳинд устод Аҳмад Зоҳир, Кишор Кумар, Лато Менгешкор, Нусрат Фотеҳ Алихон ва дигаронро гаштаю баргашта гӯш медиҳам ва аз онҳо дуньё ҳаловат мегираму пайваста меомӯзам. орзу дорам ки санъати тоҷикро ҳамеша дар сатҳи баланд ва саҳнаҳои Тоҷикистон